ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Хона ТЖ. бародарони азиз, боз дар навори мо якчанд хонаҳоро баъди шумо пешкаш менамоем. дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешраи мост. бародароне ки бори аввал дар канал мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписро фаромӯш накунед азиз. мо навори имрӯзамонро шурӯъ мекунем бародарони азиз. хонаи навбати мо бародарони азиз дар ноҳияи вақт мебошад. бародарони аз шумо эҳтиром хоҳиш карда ки дар канали мо лайк ва подписро фаромӯш накунед. кнопкаи серха биҷихен ва потом биҷихен кнопкаи серха бародарони азиз. хонаи навбати дар ноҳияи вақт мебошад 33 сотиқа бародарони азиз, 6 комната хона дар дунёш тайёр карда, туалет, баня, кухни, пухни, аловхона ҳама чиза бародарони азиз. нақша 500,000 сомон аст бародарони азиз, 500,000 сомон аст. бо рубли имрӯза 4 миллион 202 рубл бародарони азиз. марҳамат. хонаи навбати бародарони азиз 5 сотиқ мебошад, 4 комната, қарор дар шаҳри Нав, яъне Регар. нақша 250,000 сомон аст бародарони азиз. бо рубли имза бошад 7 миллион 450,000 рубл бошад. бародарони азиз, номерои соҳибиш дар рӯи экран. кадоми хона агар мошин дора, ҳатман номерои ватсап мо дар рӯи экран аст бародарони. мо дар рӯи экран реклама мекунем. хонаи навбати бародарони азиз дар шаҳри Душанбе мебошад. 4 сотиқа, 4 комната, дунӯшта хона тайёр карда, туалет, баня, ошхона, пошхона ҳамаш тайёр бародарони азиз. нақша 600,000 сомон аст бародарони азиз. бародарони аз шумо корна хоҳиш мекунам ки подписа кунед. бо рубли имрӯза бошад 5 миллион 882,000 рубл. марҳамат, номерои соҳибиш дар рӯи экран. барои мо дигар маълумоти догӣ нест, занг бизанед, маълумоти дигараш яхчо мегирем бародарони азиз. хонаи навбати бародарони азиз дар шаҳри Душанбе мебошад. дар 4 сотиқ 10 комната хонаи дуошёнаи хона бародарони азиз. нақша 1255,000 сомони тестай. бо рубли имзоҷа 7 миллион 157,000 рубл бошад. марҳамат, номерои соҳибиш дар рӯи экран бародарони занг бизанед. дигар маълумотро яхшаш бигирем. дар ҷо қайд карда соҳиби хона ки хона ҳамаш 100% ремонт пемонт, кадоми хона хара хати ҳам чизи чораш мегири зиндагӣ мекунӣ бародарони азиз. дигар маълумоти догӣ нест. бародарон аз шумо эҳтиёткор хоҳиш мекунам ки дар канали мо лайк ва подписро фаромӯш накунед. канали мо навай бародарони азиз. хонаи навбати бародарони азиз дар Панҷакен мебошад. заминиш 8 сотиқа бародарони азиз. де хонагат тайёр карда дар 8 сотиқ бародарони қадди калидорш бародарони азиз. нақша 499,000 сомон аст бародарони азиз. бо рубли имрӯза бошад 3 миллион 627,000 рубл. марҳамат, номерои соҳибиш дар рӯи экран бародарони занг бизанед, дигар маълумоташо бигирен. дар ҷои соҳиби хона қайд карда ки хона ҳамаш 100% бо боғ ҳам дорад. боғ дар чанд мевагӣ дарахт ҳаст бародарони. бародарони подписро фаромӯш накунед. такроран шавад. чӣ хеле састаяни хона мебинед. хонаам хеле 100% ремонт карда, качеста карда бародарони. медуре фақат зиндагӣ просто сроша сумаш дар косисе хона фурса бародарони азиз. бародарони азиз, ҳама зинда бошед то навораи оянда сеҳатманду пирӯз бошед то пагои дигарам.